Да. Рафтем. Салому алейкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. Духтаро, имрӯз мо бо ҳамроҳи бачаҷоно берун баромадем. Ҳам гуфтем, прогулка мекунем, ҳам магазин мерем, продукта мехарем. Инҷа ба мобайни парк бугем, тамошо карда омадистем. Бибинем, чӣ хел барфи сап сафед задагиай. Некем на он қадар хунукай. Бачаҷоно пиёда пиёда. Барои хона продукта намерасид, яде чи дар кор буд. Ҳамдаози бо ҳам мерем, продукта мехарем. Инҷа бачаҷоноро бинед. Беҳад боду ҳавои хушрӯ. Намехе, духтаро? Да, молодец ты. Но одамо қати сагошон дар тараф бигем бозӣ кардисти. Шарфат ғалтид? Шарфта барои чӣ ғалтондӣ? Намекунӣ? Не хочешь? Да, не хочу. Это принесет мне удачу. Удачу? Да. Молодец. Беҳад ҳавои хушрӯ, нигоҳ кунед, чӣ хел медава. Пешам домик мерава, чи интереснеш, а? Домика мебинӣ? Биё, рафтем, бин. Рафтем. Рафтем. Ҳечи намега. Ҳечи намега, саг, не, ҳечи намега та. Вот это еще может, мам, это может принести удачу, еще может крутиться. Да, подожди. Оль, бывай права. Подожди. Пошли, блин. Ина домика би. Меқапӣ? Меқапӣ? Ҳоз мебардорам та. Биё, Амаҷон, ягон чӣ гап за. Ҷурота салом бугӯ хе. Куҷо рафтести? Вот это есть, это удача в вертушке. Это вертушка, и он может крутиться вот. Вот крутятся, как самолет. Ханак нахӯрдеси? Нет. Гармай ҳаво? Да. Даже дастон хунук намехӯра. Даже дастот хунук намехӯра? Тохи зури, бача. Я теплый. Ты теплый. Ано тарафта бине, дом сохтесиян. Когда я трогаю вот снег, он сразу начал растает на моей руке. Барои чӣ ки ҳаво гарме, барои ҳам да дастат об мешава охи. Тарафта мошино рафтесия. Куҷо медавӣ? Мам, на, забери свою мою удачу. Биё, бон шохи. Вот моя удача. Ага, бирафти. Мама, поставлю. Да. Это моя удача. Да, идем уже. Еще у нас есть вот такая игрушка. Вот. Это гонщик. Да, пойдем. Из-под руля. Аҳмаджон, иди сюда. Духтару, дая дорем? Парке буд ку, утко да унҷа об буд. Ге мегаштанд. Ҳозир одамо дар онҷо медарояну ҷошта кӯдакҳо бошанд, ватрушка хати бозӣ мекунанд. Кӯдакҳои ман мехоҳанд, ки як хайле ки ман духтаро сера оно метарсам. Ҳамаш як хайле ки ман намехоҳам. Инҷа ҳама об буд, бугем. Не, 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 нара, бачам. Мам, ты что, за нас волноваешься? Да, конечно. Инҷа ҳама бозӣ мекунанд, ҷода кӯдакҳо бозӣ доранд. Не ки ман бигем ки намехоҳам. Метарсам. Сад накунӣ. Як ки гуфта намеша. Не, бачаҷон. Пойдем. Мам, ты что, правда боишься? Гӯям, бо мепурса. Я тайрос метарсӣ. Ин дома нава сохтагиан, доми хушрӯй. Можем обратно к тебе бежать. Нет, пойдем в магазин. Магазин омадем барои кошкамон. Инем хеле ягон хел чӣ мегирем? Барои хӯрданаш бигем ки авқоти тайёраш мегирем бишава. Ба ягон хел игрушкаш гирифтанем. Ин игрушкао беҳад барои ма маъқул шуд. Ира бинем. Телефон безем нишон дисем. Бачаҷону қатӣ. Ане хеле чи игрушка будай. Баъд ҳастен хеле игрушка. Баъд ягон хел айни ё гирифтан дар корайша. Ха ягон чи мегирем шуда, духтаро? Кадомиш? Мега ки хеле бигирӣ. Аҳмадҷони хеле выбор кадай. Аммо дай хеле маъқул шуду. И хелиша мегирем? Да, это кофа. Это во. Майли мегирем ша. Баъд барои бу туалет хариданем ша. Мам, еще вот тарелка для кошек. Барои хок гирифтанем, барои туалет рафтанаш. Ин хелиёш будай. Быстро выпивает и прям запах, запахи мегем туалет рафтанаша намемондай. Бо ин хеле ҳастай. Ден духтаро. Айнам ё гирифтан дар кор ки мерезӣ, мерава дар онҷо чӣ мекунад? Гуноҳша мекунад. Я здесь. Что там? Бардурмта? Майлоз бими бардурмта. Чумуди? Ме бардурмта. Нақаб, нақаб. Мумкин нест, бачаҷон? Ҳамин хел тамошо ку тамом. Миш майла. Нарас, нарас ки ҷанг мекунам, бачаҷон. Вай метарсад. Не барои кошкара туалетш ба фикрам 820 рубл буда. Иш 2000 2000 бигӯем да, 2000 зиёд. Духтаро мо ҳам хеле нав гирифтем ку ай магазини Фикс Прайс. Иҷода бинен чанд сум, 255 сум. Дар уҷа мо 177 сум гирифтем, 155 сум. Железные, керамические, пластиковые. Разница. Не, игрушка барои кошка. Мо ай магазин омадем, бигем чӣ гирифтем? Ира ай магазини Фикс Прайс гирифтем, неми игрушкара. Шумо дидем ки дар дига магазин чӣ хел қимат буд, ду баробар бигем ки нархаш қимат буда. Мо ира 55 рубл да гирифтем. Ма да бигем ки шарикчоҳо маъқул буда, не ки Аҳмадҷон ҳамира выбор кард. Яктае гирифтем, ба якта бигем ки неми хеле чӣ гирифтем, ша бигем хумон қум мегем духтаро. Ма қум мегум, барои чӣ ки ма якум бор хеле чизоро харидисам барои пишакча бигем. Ира мерезен барои бигем туалет рафтанаш. Ха чӣ кор мекунӣ? Кошкара ки пишака ки гирифтӣ, магар ҳами чизои мондагишам бихарӣ. Барои ҳамон ира мегирӣ, и ҳам бӯи хушрӯ дора, мерезӣ, ҳами ранги чӣ хел ки хок, хумон, қум истифода мебарам барои пишако. Ира мерезӣ, бӯи хушрӯ дора, вақте ки туалетам рафт, ичи ягон запахи безеб намекуна, намеброяда бигем. Инами хел духтаро ира гирифтам. Ира ира қариб 200 рубл гирифтем. 155 чанд сум ами хеле. Баъд тайни хеле бигем косачо гирифтем барои хӯрок хӯрданаш, яча барои обаи шира, яча барои ягон хел авқота, ягон чиз хӯрданаш бигем да, авқот мегем. Иҷа кутакова аст кадистям. Ба ира я 77 рубл гирифтам, ай магазини Фикс Прайс, аиша 55 рубл гирифтам. Ҳамира сафедакош буд, сафедакош беҳад хушрӯя ки бад будан, лекин чӣ буд? Светошон набуд. Як тамхи сафеди калон буду, ай майдаак набуд. Барои ма дутаи хеле бигем кабуд гирифтам. Баъд дар магазини Фикс Прайс бигем ки чӣ набуд. Яъне хеле бигем гаршокш набуд. Ба мо омадем ай торговый центр, будаг арзонакош 140 чанд сом, 200 сом хеле арзонош буд, не ки мара совет доданд ки арзонша э чизоша наги, майдатарша наги, барои чӣ ки кошка теза калон мешава, бо мақсад ки бо мехарем гуфта. Ба инамира гирифтем и қатинами бигем лопаткаш 515 рубл шид, ҳама хешида. Ха 500 сум бигем. Яъне мехе духтарози боша ма қимша даи мерезимо, баъд пишака бигем ки чӣ мекунам. Нигоҳ мекунам ки ҳамида ду бор се бор омахташ мекунам, баъд дига худаш да ҳами омахта мешава. Яъне мехе духтаро ягон тадагар бигем пишак дошта бошен, ҳатман фикротонро нависен. Чӣ хӯрдеси, Умалҷон? Это я заболел. Ты заболел? Да. Такого Горло болит? Да. А горло болит, бо чипс хӯрдести ко? Да, да, не болит. Духтароиро бинед, шаб қиртақдард шид, урӯз буроварда будам. Барои бигем ирӯзи дига ҳай видео кардистан, ҳам касал шидан, грипп, силфа шидан, ҳамеша қиртақошон. Чи дадаш ирӯз рафт продукта харид бо овард, ира бинед чипс хӯрдеста, ҳа? Чуа чипс хӯрдести? О қиртақо дар кардиса, бачаҷон? Дорушон харидай бу. Эвалар. Буда дуруш чӣ доштай? Журнал доштае бо чӣ будай? Не хеле аппетит, ягон хеле витамин ай ба фикрам. Да. Баи хеле чӣ гирифтай дадаш? Ира барои пушто да мемонӣ ки хона гирифтаги, гарчиска меган, чӣ меган? Занҷабилиш будай. Хеле гирифтаю. Баъд Эмомалиҷон да чӣ гирифтай? Анаферон гирифтаем. Анаферон беҳад таблеткаи зурай. Ира агар кӯдако силфарам набошанд, гриппам набошанд, ки аи мети чӣ мекуна? Пешгирӣ мекуна да. Аи гирифтаю ба барои қиртақошон аи не чӣ гирифтай? Сироп. Да, ай бачаҷон. Барои ки харид дадаш? Магазин. Коделак ном дошта. Сироп. Барои кӯдако харида, ҷа навистагие ки чӣ чанд қа додан дар корайда. Кӯдаки 3 сола гуфтагие ки чӣ чӣ ба телефони мехели кадистай? Инҷа нишон додагиай 3 солара. Телефони ман. Як рӯзда се бор гуфтагиай. Ай 3 сола то 6 солара як рӯзда се борӣ метишона. Барои қуртақошон гирифт, шаб температура кардам. Доруи таспшон додуму, беҳад Эмомалӣ ҷинг-ҷинг кард. Ай Эмомалиҷон, шаб гира кардӣ? Чашмакош сирх шидай. Чизои беҳад чӣ мехӯрад? Майката намепӯшӣ? Бачаҷон, ту докторӣ? Нет? А ма сладкий мадам мумкин ай? Можно меня сладкий? Да. Конфетик можно? Да. А это не вредно? Как не вредно? Бихӯрам. Шоколад бихӯрам. Та шоколад мехӯрӣ? Баъд зубкит безеб меша. Ҳами саҳар омадай мара мега ки ман докторам. Мегум шоколад бихӯр, мега не, шоколад нельзя, мега. Дандоно так безеб мекунад, мега доктор дидае ки дандони мара чӣ хел мекунад. Мегам не, мумкин нест, мега шоколад нахӯр, мега шоколадта мегирӣ, мега дар мусор мепартоем. А ҳозир боша, мега ҳо бихӯр. Гап зак бачаҷон. А ҷои чира гуфтам нишон тиём, пишакчара. Неден духтаро. Хаки чӣ кор мекунӣ? Иҷада гӯшташ чӣ кардем? Оли дадаш оварда буд, тамом шид худаш. Я пачкача оварда буд, тамом шид. Иҷа ма гӯшти мурға беҳад хушрӯ мехӯрда. Майда кадом мондумша. Тамом хӯрдӣ? Дору табутум ака? Я заболел. Ты заболел? Дору табутум? Мехӯрӣ? Да. Амиқа дору ба фикрам ки чанд сум шуда? 586 сум шуда. Се дору бигем, да? Гарчиска, сироп, баъд анаферон. Аллоҳ шукр. Эмаль-ҷон, что ты кушаешь? Это что? Чипсы. Еще хочешь? Не хочешь? Сергеди? Что надо сказать? Дору мехри? Я заболел. Кто заболел? Я. А что надо сказать? Пока, мама. Пожалуйста. Мама. Спасибо, мама Мига. Пока, мама. Я заболел. Кума там. Мехри. Я заболел. Биё кнумша. Ма. Пока, мама. Пожалуйста. Молодец ты. Анаферон тамоман на талхай, на труша, ягон чи нест. Кака, мама? Вкусно? Тамом, водичка бихӯр. Кака, мама? Кошкат канем биёхати, кошкат бозӣ мекунӣ? Не, ещё Не хочешь? Я чипсы. Еще чипс? Я много чипс. Много чипс? Да. А много чипс вредно? Или нет? Нет, можно. Можно? Хорошо. Я гирана каяд микрам. Духтарои ҷама камтар макарон сирх кардам. Сирхш ма ё ки не нак бачаҷон. Камтар макарон сирх кардам, барои бегаҳа макарон ош мекунам. Шуморам духтаро макаронотона сирх мекунед ё ки амихе? Агар сирх накунед, ҳатман як бор сирх кунеда, маззаш тамоман дига меша. Ҷоқи сирхиш маълум нестая. Некам як бор ду бор хел бигем тафш тиен камтар макарониш сахттар шава, чӣ шавада, сирхак шава. Тамоман маззаи макарону маззаи ҳамо бигем макарон ош дига хел меша. Намехе духтаро, ози ма сирх када ира гирифтумо. Сабзиёма ҳамаша андохтам, сирх кардам, обша рехтам, фақат макаронша меандозам, бигем ки дам мепартом. Чӣ кор кардистем? Котика, котика у тебя. Тем буз мекуна. Ростов хез Аҳмадҷон. Буз мекуна. Хушрӯ буз мекуна ки уже аллакай чиш дай одат кадаяка. Шаво мерава дар ҷугаи кӯдаку медрояд. Аввали омадагида чӣ шид? Беҳад метарсид, ба ҷо мешид. Бибинед, ҳозир яку бозикунак шида. Яке медава. Бозӣ мекунам. Сар наметия. Эмомалӣ метарса камтарам пишак. Хафида? Грех дидӣ? Ай метарса мекриза. Барчки кам-кам хемиз чӣ мекунаша. Бая намехеле бозича бигем ки да сараш яке мераса я чӣ мекуна метарса. Аллакай тарсон шуда ай Эмомалӣ. Аҳмадҷон хати хушрӯ бозӣ мекунад. Чӣ хафаси дора? Қа кӯдако қати бозӣ мекунад ки. Пис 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 пис. Пис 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 пис. Яке медава нигоҳ кунед. Ты где? Ты где? Пс, пс, пс. Иди сюда. Ҷома камтар питса кадистам, Эмомалиҷон питса хост. Иҷои ман сираи тюрка мегзаронам, колбаса майда мекунам, ҳамаша бигем майонез кетчуп мекунам ва дар духовка мемонам дар ҳарорати 180 дараҷа гармӣ. Бигем ки 10-15 минута питсаи мо тайёр мешавад. Духтаро, барои хамирш боша ман дар як стакан шир ман як карат шир ҳамроҳ кардам, чунки шир чӣ хеле шумо медонед хамира беҳад мулоим мекунад. Барои ҳам барои кӯдакҳо хостам ки ба шир тайёр кунам, ҳам тез тайёр мешавад. Иҷа ман дрожжа андохтагӣ нестам дар хамираш. Як стакан шир да бигем, як қошиқи майда намак ҳамроҳ кардам, 3 қошиқи дигар равған ҳамроҳ кардам, як қошиқчаи майда содара қатъи камтар уксус бигем содара ман сӯзондам, дар онушта андохтам, бигем ба кам-кам дар орд рехтам, бигем хамирмона шӯридему тайёр кардем. Хамири мо бояд мулоимак биёяд, ҳам ҳами шир худаш хамирам беҳад мулоим мекунад духтаро. Барои ҳамои карат ман дрожжа наандохтам, бигем ки питсаи тез тайёр. Иҷа Эмомалиҷон қатъи ман ёрдам кард. Кӯдакҳои ма бигем ҳами Эмомалӣ беҳад кӯдаки якравай, фақат питса мегаву ҳамин чизое бигем ки бамаза бамаза мефураша. Иҷа духтаро ма сира камтар бисёртар дар болош чошидам. Дар болои питса ки сира бисёртар бичошӣ, ана мехе мешава, камтар болош сахттарак меояд. Лекин чӣ хеле ки шумо мебинед, беҳад питсаи ма мулоим омадагия духтаро. Яъне мехе духтаро. Дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, дар ҳамин ҷа влоги имрӯзара, видеои имрӯзара ба анҷом мерасонам. Ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии мо ҳай. Каме ҳам боша пеш мерем духтаро. Бигем ки то видеои оянда дар паноҳи Худои меҳрубон бошед.